То ту бошӣ роҳнамои бахти ман, рӯи ту бод. Сарҳисоби зиндагиам бар сари кӯи ту бод. Дилкашоли ту ҳастам дар ҳар мақому ҳар замон, то аҷал чашмам напӯшад, чашми ман сӯи ту бод. Тарона бахшида мешавад аз номи Фароғат, бахшида ба мавлуди шавҳари меҳрубонаш Комрон. Комрон. Ман бо шавҳарам тӯли 10 сол мешавад, ки якҷо умр ба сар мебарем. Ҳамин гуна васфи меҳрубонии шавҳари худро шурӯъ кард Фароғат. Дар ин тӯли 10 сол муҳаббатам нисбаташ зиёд шуду кам не. Чу беҳтарин марди дунёст, ҳам хубу меҳрубон, поквиҷдону ғамхору баномус. Ҳеҷ гоҳ аз ӯ хатогӣ ва ё кори ноҷоеро надидаам. Ҳамин аст, ки дар давоми ин ҳама сол дар ҳар мушкиле ба ӯ такя кардаму дастамро гирифта роҳи зиндагиро идома додааст. Мо хушбахтона имрӯз соҳиби 2 фарзандем, як писару як духтар, Амирҳамза ва Аиша. Онҳо низ падари худро хеле дӯст медоранду имрӯз ки ҷашни мавлуд дорад, аз фурсат истифода бурда ӯро ба ҷашни мавлудаш табрик мегӯям. Комрон, шавҳари хубу меҳрубонам, ҷашни мавлуди 35-солагият муборак бошад. Имрӯз ҳамчун зан, модар, намедонам кадом хислати мардонагии туро дар зиндагӣ васф кунам, зеро тамоми хостаҳоямро канори ту дарёфтааму аз ҳеҷ чизи дунё камбуд надорам. Шукри он Худое, ки туро шавҳари ману ба мо хонаи обод додааст. Ман тамоми лаззати зиндагиро канори ту дарёфтам. Ҳама ҳастиву такягоҳу пушту паноҳам туӣ. Охир чӣ гӯям, ки соябону қуввати дилам гаштаӣ? Азизам, ҷашни мавлудат муборак. Намедонӣ, ки имрӯз ману фарзандонат аз ин мавлуд чӣ қадар шодем. Аз оне, ки боз як соли дигарро канори ҳам ба хубиву хушӣ ва пур аз хотираҳои неку хуб пушти сар кардему соли навашро бо муҳаббати бештаре пешвоз мегирем. Шукри буданат, азизам. Шукр, ки ҳастӣ ва дӯстам медорӣ. Бидон ва фаромӯш накун, ки ту бароям ҳама касӣ ва аз ҳама бештар дӯстат медорам. Э қиблагоҳам, ҷашни мавлудат муборак. Вақте ба гузашта менигарам, ҳеҷ боварам намеояд, ки аз рӯзи якҷо шудани мо акнун 10 сол сипарӣ шуд ва имрӯз мехоҳам бароят ин 10-солагии оиладориямоно ҷашни мавлудатро бароят табрик гӯям. Шукри ин 2 фарзанди зебоямон, азизам. Ман то вақте канорат ҳастам, аз қисмату тақдирам назди Худованд розиву сипосгузорам. Ҳамаш бо шарофати будани ту аст. Имрӯз мо ҳама сарҷамъ, хушу хушбахт канори ҳамем. Аз номи худам, аз номи ду ҷигарбандат Амирҳамза ва Аиша ҷашни мавлудатро бароят самимона табрик мегӯям. Мо ҳамеша аз Худованд солимиву умри дарози бедарду ғамро бароят талаб мекунем. Бигзор ҳамеша оилаи мо чунин хушбахту шоду сарфароз бошад. Бигзор ҳамеша канори мо боше, то дар дилхоҳ ҳолат ба ту такя кунаму худро осуда эҳсос кунам. Марди зиндагиям, шавҳари хубу меҳрубонам, падари беҳтарини фарзандонам, такягоҳу пушту паноҳам, ҷашни мавлуд